Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак чанд дақиқа пеш муҳорибаи Аъзам Ғафуров зидди варзишгари бразилӣ Алан Гомеш дар турнири ACI 131 баргузор гардид ва ҳозир дар ин навор мо ба шумо абзори ин муҳорибаро пешкаш мекунем. хотиррасон мекунем ки Аъзам Ғафуров ба ин муҳориба бо рекорди 12 ҳдб баромад ва ӯ баъди мағлубият ба қафас баргашт ва бояд қайд кард ки Аъзам ташнаи ғалаба буд ва ба ӯ ғалаба хеле дар кор буд. рақиби ӯ варзишгари бразилӣ Алан Гомеш боша бо рекорди 13 ба ин муҳориба баромад. ӯ дар охирон муҳорибаи худ дастболо шуда буд, аммо ғалаба дар муҳориба зидди Аъзам Ғафуров ӯро дар рейтинг ба боло мебарад ва албатта ки ба камарбанд наздик мешавад. оиди ҷангоаро бояд гуфт ки ҳар дуи ҷангоаро дар стойка ҷангиданро дӯст медоранд. Аъзам бисёр зарба мезанад, зарбаҳои дақиқ. рақиби ӯ боша зарба кам мезанад, аммо зарбаҳои сахт дорад, яъне ӯ нокаутёр аст ва ҳам ӯ ҷитсери хеле хуб аст. ва биён мебинем ки дар ин муҳориба кӣ ғалаба ба даст оварда метавонад. якм раунд сар шуд ва Аъзам дарҳол маркази қафасро гирифта якм рақам кор мекард, аммо без зарба. варзишгари бразилӣ дуюм рақам кор мекард, аммо фаъолона зарба мезад. Не ки зарбаҳои ӯ сахт ва дақиқ набуданд. дар мобайни якм раунд Аъзам Ғафуров бо зарбаи даст варзишгари бразилиро ба нокдаун рой кард, аммо Аъзам саросима нашуд ва интизор шуд ки рақиб ба пояш хезад ва боз муҳорибаро идома дод. ҳамин гуна боз якм рақам кор мекард. варзишгари бразилӣ бошад дуюм рақам, аммо фаъол будани ӯ кам шуд, чунки фаҳмид ки Аъзам низ зарбаҳои сахт дорад. якчанд сония варзишгаро якдигарро боз омӯхтанд ва боз Аъзам Ғафуров бо зарбаи худ варзишгари бразилиро ба замин афтонд. дар мобайни якм раунд ин аллакай дуюм нокдаун буд. Аъзам интизор шуд ва рақиби ӯ боз ба пой хест ва боз муҳорибаро идома доданд ва баъди якчанд сония Аъзам бо зарбаи даст ба бадани рақиб зад ва ӯ боз ба нокдаун афтид, аммо Гомеш ба по хест ва муҳорибаро идома дод ва дар дақиқаҳои охирон раунд варзишгари бразилӣ бо як зарба Аъзам Ғафуровро ба нокаут рой кард ва довар ҷангро манъ кард. ҳамин тариқ Алан Гомеш бо тариқи нокаут ғалаба ба даст овард. барои Аъзам Ғафуров боша ин аввалин мағлубият бо тариқи нокаут буд. мо ба Аъзам саломатӣ хоҳонем ва гуфтанем ки рӯафтода нашав бародар, ҳамааш дар пеш аст. дӯстон, ҳатман фикр ақидотон нависен, оиди ин муҳориба дар канал обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошен.